Як чанд муддат пеш буд, фикр кун, пеш аз соли нав буд, вақте ки Раҳмонов ҷаласа карду аз минбари баланд биромад, гуфт: о мардум, ман барои шумо 15% маоша баланд мекунам. 15%. Мардум хирсанд шуд, не? Хоб, ана Раҳмонов имсол гуфт, ки 15% маош боло мешавад. Ман гуфта будам, воқеан ман агар ки дӯсто зид ҳастен, ки бовар намекунед, наворои моро пайдо кунед, шояд 10-12 садои мардум. Пештар гуфта будем, ки макр паси макр хобидааст. Мардум, шумо аз ӯ хушҳолӣ накунед, ки нафақаи мардум ё ки маоши буҷа, нафаре ки буҷавӣ кор мекунанд, маошшон зиёд шудааст, омӯзгор, тиб, фалон беҳмадон. Иҷа макр аст, макр аст. Фардо нархи бозор 30%, 45% гарон мешавад. Марҳамат кунед. Раҳмонов дирӯз раиси ҷумҳур шуд, тоза 7 соли дигар. Пас фардош, баъд аз ҳамун 2 рӯз гузаштан, дар бозор сафҳо чират, 1 кило шакар ки 3 сум, 4 сум, 10 сум буд, 1 кило орд 1 сум, 2 сум, 5 сум, 10, 15 сум шуд. Яъне ин чӣ маънӣ дорад? Ҳамин буд барномаи бибаъдаи Раҳмонов, ҳамин буд баъд аз президент шуданаш барои мардум сабукӣ овардан. Мо барои шумо гуфта будем, ки мардум, Раҳмонов ҳар чизе ки кард, ин ҳамиқа кард. Ин ҳамин интихоботе ки мекунад, ахча роҳбар мемона, ин аллакай дар инҷа нишон медиҳад, ки ӯ воқеан як нафари сиёсатмадор набудааст. Як сиёсатмадори оқил, як шахси ба фарҳанг, як шахсе ки ҳис мекунад, ки фазо дар куҷо қарор дорад, аз бозӣ худша берун мекунад. То ин ҳад намефаҳмидааст, то ин ҳад барош ошногӣ кардем, барош гуфтем, ки Раҳмонов, дар ин ҳолат ту шикасти бузургтарин мехӯрӣ. Духтари раиси ҷумҳури Ӯзбекистон имрӯз мариз аст. Барои фарзандои ту дарс бояд мешуд. Ту дар ҳамин қад сину сол, дар 27-30 соли роҳбарӣ як нафар пайдо накард, як чоплус, ки ҷои худта бимонӣ. Ту ки роҳбари кишвари, пешвои миллати, дигар ҳеҷ салоҳияте ӯ лухтаке ки мемонӣ надорад. Ҳамин қадар дар чашми мардум хок напошидӣ, ки аз ҷиноят камтар дуртар равӣ, лоақал мардума сабук бикунӣ. Бозор гарон мешавад, нарх гарон мешавад, нақлиёт гарон мешавад. Баъд аз 5 сол мебарӣ, ҳамун раиси ҷумҳура говсуд мекунӣ, боз ту пок мебурӯй. Мо ира барот гуфта будем, ки эй мардаки хуб, ин ҷиноята накун, ки и 7 соле ки мебиё, аз ин си буҳрони иқтисодӣ, ки беморӣ омад, аз ин си кор набудан дар Русия, Москва, ки мардум бекор аст, аз ин си ки ҳама дузду авбошу роҳзан аз раисҳо вазирои ту, буҷаи кишвар нол мешавад, зиндагии мардум сахт мешавад, тамоми мусибат болои ту мебиё. Ин ҷиноята накун. Ту наметавонӣ дигар, қудрати давлата пеш бурдан надорӣ. Намешавад давлата ба асри сангин пеш бурд. Як шутур наметавонад, дар ҳоле ки асп дар инҷо истааст, мутарҳо истааст, наметавонӣ шутурро истифода барӣ. То ӯ мерава, ба мақсадаш мераса, солҳо мегузарад. Агар ки воқеан технология роли муҳим бозӣ намекард, мардум аз ҳамон шутурҳои замони хилофат истифода мебурд, замони паёмбар истифода мебурданд. Аммо барои чи мошинҳо баромад, барои чи технологияи нав баромад, барои чи мардум дигар аз ноки Билайн истифода намебаранд, аз Самсун истифода, аз Айфон? Барои чи? Ба хотире ки пешравӣ ҳама вақт ба мардум як навоварӣ меорад. Мо барот гуфтем, ки накунӣ кора. Ту дигар аср асри нав аст, ту кадри союз ҳастӣ, мӯйсафед шуда, дигар ақлат намегирад ба баъзе корҳо. Наметавонӣ дигар технология ту ҷорӣ бикунӣ, наметавонӣ. Вазиро раисҳо табиӣ киёра интихоб мекунӣ? Ҳар кас коллегаи худша, яъне дар рости худаш, дӯстои худаш, ба ҳамо сину соли худаш аст. Ҳатман ман 20, 25, 27, 30 сола бошам, агар дӯстои ман, наздикои ман, ҷураҳои ман, касое ки ман наздика, сину соли худам аст, 5 се солу 3 сол пешу қафо. Раҳмонов ҳам ҳатман ту наздикота ба ҳамо усул қабул мекунӣ. Вазиру раисат ҳамаш ҳаму аст, ҳамаш пир пир. Абача, барот гуфтем, накунӣ иштибора, кардӣ. Марҳамат кунед, дастоварди Раҳмонов баъд аз интихобот бигзорем. Ина як роҳбари кишвар. Ман борҳо гуфта будам, ки аз ин саҳнаҳо канор бира. Касое ки мегӯянд, ки шумо фақат танқид мекунед, охир ман пеш аз ки танқид бикунам, гуфта будам, ки э мардаки хуб, о ин ту озмуни ош барои мардум озмун кард, чорта мардаки дигара мондааст озмун, касе пеш ош бихӯра, касе бисёр бихӯра. Э барод, э мардак, ту ку президент, роҳбари кишвари, салоҳият дорӣ, ақл дорӣ, мафкура дорӣ, фарҳанг дорӣ. Охир ту машваратчӣ дорӣ. Барот намегӯянд, ки ҷаноби Раҳмонов, бовар ки иштибоҳ аст, ҳамин корта накун? Намегӯям барот. Абача тура масхара доранд ҳамун шайтоное ки интихоб карди раису вазиру намедонам ниҳод дода. И механданд мардум, ман шахсан механдам ба ин ҳол. Чӣ барномаи президенти аст ин? Ба як минтақа сафар мекунӣ, ӯ масхараота гуфтем ку акс мегирӣ, селфи мекунӣ, намедонам фалону байни зану мардода ҷентлмен мекунӣ, ӯра гуфтем гузаштем. Аммо иша биту ки мерава, як дегош мекуна, чорта мардаки дигара мемона, касе аз яъне ту дандоношона нигоҳ мекунӣ, жулудкошона баҳо метиҳӣ, чиро баҳо метиҳӣ? Аз ҳамин чӣ мераса барои ту? Як сафари масрафи бемаъне барои ҳамин кор? Кӣ метавона ҳаминро бигӯяд ки ҳамин кор воқеан дуруст аст? Кӣ метавона? Ҳеҷ кас. Мутмаин бош, ҳамин ҳози навкаре ки тура мара тамошо мекунад, ки дар хизмати ту аст, бовар бикӯ, ба ҳамин ҳол механда. Мутмаин бош, мутмаин бош. Ва ҳоло барои ман боз ҳамун смайли ки хандаша равон мекунанд, ҳамун нафарое ки тура дастгирӣ мекунанд, ба ҳолат механданд. Бовар кун, ман суҳбат мекунам, ман дорам маълумотҳо ки ба ҳолат механданд баъзеҳош. Накунӣ кора. Ин аидам боз ҳам насиҳат мекунам ки боз ҳам як шанси дигар барот метавам ки ё ки аз ҳамин барнома дур бира. 7 соли дигар барномаи ту ин ҳами аст, ман медонам, ту дигар барномаи иқтисодӣ надорӣ. Ин ҳами хел мардума бозӣ медиронӣ, мардума масхара мекунӣ, мерен тарбуз як бесума як акси кашамон мон бесаин. Ин мардакаби чанд муддат пеш буромад, гуфт ки мардум ки захира кунен помидору бодрингу пиёлаву дегу ошу гӯшу кушла, шумо захира бикунед ки сол соли вазбин мебиё. Аммо ҳамин мантиқӣ аст? Дар ҷомеаи гишна мардум баъзе бехона, дар надорад, зиндагӣ надорад. Оё ҳамин кор мантиқӣ аст? Ҳолати бемории коронавирус, зиндагии сахт, вазбин, маризӣ дар ҳама ҳолат мегузарад, сафар мекунанд духтаро дар гирду атрофуш. Оё ҳамин мантиқӣ аст? Оё ҳамин ҳол мантиқӣ аст? Ҳамин усул усули мантиқӣ аст? Э мардак, кушти миллата, кушти байнами корҳои ахмақитон, куштен амара. Марҳамат кун, бениқоб. Шумо на гапи вазорати тандурустиро шунидем, на беҳдошти ҷаҳониро шунидем, на созмони милал. Ин қадар сарсахтен, ин қадар шумо сарсахтен ки ҳеҷ барои шумо фарқе надорад шумо чӣ кор анҷом медиҳед. Мардум пачка пачка мурдесай, шумо наму кортон, наму сафару маймунбозӣ. Саломат бошӣ. Хоб, занги телефон боша, пайваст кунед. Тавассути мо. Алло. Алло. Бале, салом алейкум. Ва алейкум алейкум. Алейкум салом. Хуби тенги. Ташаккур, бифармоед. Бародарам, қазия ки ин модар гап зад. Хоб. Мисол камбағал. Хоб. Камбағал вақте ки мақомот мерава, ӯ камбағал, ӯра ба назар намегиранд. А вақте ки мисол нафари пулдор мерава, нафари мерава ки мисол коркуни давлатай, аз ҳамон обеду завтрак ужиншон сар мешавад. Бале. Мебара, обеди хуб меда, ужини хубшон метия, хуб завтраки хубшон метия. Камбағал чӣ ҳамин корро наметавона карда. Бале. Сабаб маоши кам. Маош камай, дигар ҳамин роҳи аҳмақиро мегиранд, ҳамин коркунои Тоҷикистон ҳамин роҳи аҳмақиро мегиранд. Бале. Ҳамаи сабаб дар сари маош аст. Бале. Яъне зиндагии паст, зиндагие ки паст аст, аслан як нафар, яъне қонун мегӯяд ки ҳама дар назди суд ва прокурор, ҳама дар назди қонун ва суд баробар аст, аммо дар асл чунин нест дар дохили Тоҷикистон. Бале, воқеан касе ки маблағ дорад шоҳ аст, не? Хоб, хат шуд. Саломат бошин. Дуруст аст, воқеан. Камбағал бошӣ, вой ба ҳолат. Занги дигарро мешунавем. Слабитарин, ҳама кӯҳнатарин оружие ки ҳаста адарои союз мондагиай. Салом алейкум. Меган БТР-о меган. Салом алейкум. Тела мекунан, заводид мекунан онора. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Шумо тоза дохили барномаи мо шудед, ҳар чӣ ки гуфтем то ин дам шумо пайваст набудед дар пахши зинда. Аз ин бебаъдаш хуш омадем ба барномаи садои мардум, бифармоед. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. Ва алейкум ассалом. Салом додам, акаҷон, ва алейкум гуфтем, ман хаёл кардам дар барномаам. Ман гуфтанӣ будам, ҳамун чиё да, спортсменои Тоҷикистон да. Тоҷикистон ба пеш. Баёнов Аҳмад, Таҷикистон. Бале. Анамун баъди интихобот биромадан, футболкаи Раҳмонова пӯшидан, гуфтан, ин пешвои мо аст, ин интихоби мо аст. Бале. Ҳамоно да саволе ки ҳамин Раҳмонов чӣ кор кардааст, ки ино фахр мекарданд, дигар пешво ваё будааст. Пешвои мо ин пайғамбари Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ай. Суннат монда рафтааст аз қафош. Ки мо соблюдать кунем ҳама одама суннаташа. Бале. Гуфтааст, риш монем, бигем ки занотон пӯшида шаванд, авратошона пӯшанд. А ин пешвои шумо чӣ кор кардестай? Занои моро бурдестанд насильно, ҳамара либосшона кашидестиянд. Бо угрожать мекунанд, ки изнасиловать мекунем се каса, чор каса. Шарм намедоред шумо? Бале. Ору номус дорем, мардакӣ дорем шумо? Аузум било, ин чӣ гап аст ин? Ҳам мешинам, хунум меҷӯшад, акаҷон, мехоҳам як хидм бихезам, лекин мара мекушам, мепарто, ягон чиз изменить намешава, ака. Вақту соаташ мебиё, ки ҳамон майдонада якҷоя мебурем. Охи, як кас, ду кас хезим намешава. Як кас, ду кас аз ёд мекунем якҷоя. Бояд ҳама ҷо бихезем. Э, бародаро, бедор шавед, илтимос, барои Аллоҳ. Пайғамбари Аллоҳ гуфтааст, ки даюс ба ҷаннат намедарод. Ин даюс одаме ки ҳаст, ки занаш, хоҳараш, модараш кушодаву чӣ мегарданд, ин рашк намекунад. Ба ин всё равно аст, да, ба ҳамон одам. Ин ҳамин хел одамои даюс мегӯянд, гуфтанд, дар ҷаннат намедарод. Бале. Барои чӣ имрӯз клубҳои дискотекаҳои Тоҷикистон кушодаай, масҷид маҳкамай? Барои чӣ? Савол. Именно дар масҷид коронавирус будааст, дар хонаи Аллоҳ. Ана инҷо бисёр саволи беҷавоб аст. Дискотеко 150, 200 кас дар як помещение, ки майда кай, допустим, дар ҳамунҷа рақсу бозӣ мекунад, ҳамунҷа коронавирус нестай? Бале. Иш бо мо мегӯем, биромада, мо пешвои миллат, ин чии мо, интихоби мо. Шарм намедорем, бародаро? Бале, саломат бошем, бародар.